Ассалому алайкум, подписчикони азизу меҳрубон. Салому алайкум ҳаматонда апау харони азизу меҳрубон. Ман Раҷабова Саида, партнёр, директори компанияи Фаберлик, ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. Барои дар компанияи Фаберлик кор кардан саводи олӣ дар кор нест. Паспорти российский дар кор нест. Забони русия донистан шарт ва зарур нест. Не обязательно шумо кӯдакотон калон бошад, самостоятельно бошен. Метавонед шумо дар положение бошен, кӯдаки ширмак ҳам дошта бошен, метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. тамошобинони азиз, номерое ки дар рӯи экран мебинед номерои ватсапи ман. Хоҳиш мекунам апау хоҳарои азиз, фақат занг назанед, як смс бинависед. ман шумо дар корам мефаҳмонам. Кор маҷбурӣ нест, обязательно ба ихтиёри худтон. сразу заказ кардан дар кор нест. Шумо ҳеҷ кам маҷбур намекунад ҳар як каталог заказ кунед. ҳамаш дар дасти худтонай. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз баҳри шумо видеои мотиватсионӣ тайёр кардам. камтарак овозам гирифтагӣ тамошобино, як 4 рӯз шуд ки беҳади бад гриппи сахт шудам. имрӯз алҳамдулиллоҳ хела беҳтар шудам. бисёр подписчиконе ки моро дӯст медоранд дар ватсап менависанд куҷо шуден. баҳри ҳамво бигем, баҳри тамошобиноне ки ҳамавақт моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, кӯшиш мекунам ки видеоҳои мотиватсионӣ барои шумо кунам. дар асл ман худман блогерҳои занҳои тоҷика беҳад бисёр тамошо мекунам. вақте ки вайро тамошо мекунам худам мотиватсия мегирам. ягом чи пазанд мадам мефура, ягом чи пазам корои хонаш накунанд, мадам мефура ки бихезам корои хона ма бикунам. ҳамин хелайда мо ай ҳамдигармон дарси ибрати зиндагӣ мегирем. ҳазор раҳмати калон тамошобинони азиз барои ин қадар суханҳои хубтон, барои ин қадар дуоҳои нектон ва бениҳоят шумо бисёр мепурсед ки модари ма чӣ ба дар хонаи ма бошад, чӣ ба мо шавҳари ма дар куҷо зиндагӣ мекарда бошад ва ма чӣ ба барои ман ягон ҷои мушкилӣ нест. ман мехоҳам имрӯз озодона дар ҳамин саволи шумо ҷавоб диҳам. вақте ки модари ма ай ҳаҷ омада буданд, камтар бемор шуданд, ман модарма хонаи худам оварда будам. уҷа шавҳар надоштам. овардам, хулоса 24 соат ман наметонистам да пеши очам давида ягом чи овардаанда. авқот мекардам, ҳамаш вовремя, всё равно ман эҳсос мекардам ки очам зиқ шидагиай. барои ҳамин ман апама овардам ки просто каси очам бишина, ҳамсӯҳбат шава, хайда каса намози қуръонашона бихонанд. И апам бо дар зиндагӣ бигем бо мара дастгирӣ кард. мақсад авқот мона мекард. ҳамин хеле як оилаи хушбахтона будем. баъдан вақте ки ман шавҳар кардам, шавҳари ман дар ҳамин шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем хона дора, мошин дора, 100%. ай уҳдаи мора меброя, ай уҳдаи хича меброя. мисалан хел фикр мекунем ки ва шавҳарти дар хонаи ту зиндагӣ мекунад. Не, албатта ман худам интихоб кардам ки биё дар иҷа зиндагӣ мекунем. майли кадом вақте ки ту бихоҳӣ бо мерем дар хонаи худат зиндагӣ мекунем. дами момент хонаи шавҳарам холия ҳеҷ ка нест. дами момент боша шавҳарам Тоҷикистон падару модарша хабаргирӣ рафтагиай. аз момент истифода бурда апаву очам ки катиман Тоҷикистон рафтагиай. каке ки очамшон мақсад бираванд гуфт ки хай пешакӣ мегӣ ман мебиём. барое ки чанд соло шудагӣ буда ки вайёрам нарафтагӣ будиянд. баъд барои ҳамиқа рафтан. хулоса ана мехед тамошобинони азиз, беҳтарин рӯзҳоро дами момент ма гузарондаистам. иншоаллоҳ ҳамавақт бо шавҳару фарзандон мо зиндагиро успед мекунем.
ҳар як лаҳзаҳое ки қати очам апам зиндагӣ дорум ҳамун кӯдакиём ба ёдам эркагӣ мекунам дар пешон ами чизе мегӯ мебардоранд механдем мехӯрем гав мезанем инам хеле хулоса кадоме ки очаша овардагия қати очаш зиндагӣ мекунад медона ки ҳамин вақти хӯрокхӯрӣ бовар кунед соатҳо мегузарад як камтар бихӯрӣ ами кӯдакӣ ки гав мезанӣ то калон шудаанда инам хе тамошобинони азиз ма чӣ хе кор мекунам инам хе ма аялав мепазам албатта кӯдакои ма рӯз то бегаҳа нестанд дар хона фақат ҳамин рӯзои шанбе якшанбе ма дар хона пухтупаз мекунам барои фарзандо барое ки аҳамият додагӣ бошем ҳамин занҳое ки дар Россия зиндагӣ мекунанд чизе ки мо худмон мепазем ҳамонро кӯдакои мо мехӯранд ҳазор ай магазин печени кекс чизи чора мехарӣ вай ҳамин як газ ду газ мегиранд мепартоянд он чизе ки худат мепазӣ хиёл мекунам ки намедонам барои чӣ ҳама фарзанд фикр мекунам ҳамин хела чизе ки ҳамин модар мепазад ҳамонро ад душӣ мехӯранд ма аялав дар иҷа билинчик пухтестам аялав кӯдако хурдестиянд аялав дар группаҳом кор кардестам алҳамдулиллоҳ кормон беҳад хушрӯ шудестай наворе ки гузашта кардагӣ будам беҳад занҳо навистанд ҳамроҳи мо аллакай кор кардестиянд компания Faberlic се вариант мондагиай барои шахсоне ки нав ба кор медароянд якум номнавис мешавӣ барои худат бо нархҳои арзон харидорӣ мекунӣ дуюмуш номнавис мешавӣ бо нархҳои арзон харидорӣ мекунӣ бо нархи каталог мефурӯшӣ аиҷа метавонӣ ки пул фоида бинӣ сеюм тиҷорат клиентҳои компанияро зиёд мекунӣ айрӯи клиентҳои овардагит айрӯи ки ваёрам бо клиент меоваранд кор мекунанд компания барои ҳар як каси мо мукофот пулӣ метиҳад дар иҷа ойликакӣ нест мо ойлик намегирем ойлик он ҷое ки мақсад ай саршавии моҳ мери то охири моҳа кор мекунӣ дар уҷа ойлик метиҳанд дар иҷа тиҷората зиёд шид пули зиёд кор мекунӣ кам шид кам кор мекунӣ зависид ай худи одамай алҳамдулиллоҳ ҳамин баъди навори гузашта беҳад занҳои активни омаданд занҳое уже ҳастанд ки ба ақли худшона кор мефармонанд ҳар каса гӯш намекунанд барои ҳамин шуморам ба ақли худтон кор кунед ана имрӯз ҳаво гармак офтобак мо стоматолог мерем стоматолог ирӯз праздникай кор мекунанд намекунанд худо медонад мошина гарм накардем пешакӣ рӯз баллоном шида буд шкоф шудагӣ буд бурдум шиномонтаж созиш кардам я баллоном пас шуда бисмиллаҳи роҳмани роҳим гарм тамошобина я торговли центри наздики хона монда блашинка ном дорад ҷои фрукти овоши точкаи худмон савдо мекунанд иҷа ҳама чи ҳаст ҳама чи свежи хушрӯ машаллоҳ лимон дорем баъдаха лимон чен бо я 5-6 та лимон чен и зардолу зардолу биромада и зардолу هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين ساكن في روحي وقلبي وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك وأوصف لنا حبي هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه
وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين ساكن في روحي وقلبي ина тамошобина питсам тайёр шид кӯдаконам как раз омадан иҷа боша голубси кадем бози харид када омадем майда чайда обеда вӯй голубси бамазза голубси питсара майда кунам куда омадян бихӯран нағз мекунам ай бера омадян меги чанд сол шуди чӣ нахӯрдия Да. Нравится? Да. И хушруб хак бачам таринакка. Прям вкусно. Ставлю 10 из миллиарда. О, бача. 10 миллиард бачам бахом мондай. А я 1000, а через 1000. И уже второй кусок ая хурдесте? Нет. Я так хурди, Первый. принцесса Мона Михра. وقلبي وادعي واقول يا ربي انول شرف رؤياه واوصف لنا حبي имрӯз тамошобино ма заказома гирифтам аз компания Faberlic. Дададан ман чӣ гирифтам? Ма қариб 90 кило шудам, бовар мекунед? Ма коктейл гирифтам аз компания Faberlic. ира агар ширкати хӯри фарбеҳ мешӣ, овкати хӯри хароб мешӣ. Так, артикулуш 15651. Обязательно мехӯрем, результаташ дад кунем да канал, обязательно видео мекунам. Честно мегум, ҳақиқатан агар хароб шам мегум хароб шудам, агар хароб нашам мегум хароб наштам, лекин ин результаташ катия да командоҳои мо духтарако хурдагиан чихе хароб шудагиан видеоҳоро дида мотиватсия гирифта баъд заказ кардагим, отзивошам хондагим. Беҳад одамда ягон зарар зиён намерасона. Коктейлай просто коктейл. Распаковкаи мо тамошобино давом дорад. Яке аз продуксияҳое ки ма обожаю, бовар мекунед, обожаю гел для души пуртужу. Беҳад дӯст медорам, беҳад маъқулай. Ма артикулуш 8125. Ма бисёр истифода бурдагим ами гелои компания Faberlic, почти ҳамаш ҳаст, неким дар якум ҷо барои ман анаҳамиё меистанд. Ҳам танара нежнӣ мекунам, ҳам буш ранги риксона чихе меистаку вақте ки ёки ягон чи баъди обози ягон маслаи запхдори хушрӯ меша ки меиста. Ин ягон чи дар кор нест, ҷавоби ҳамаша метиҳад. Обязательно заказ кунем. Ҳар як закази кадаги ма дutta заказ мекунам. Гарантияш кати пушаймон намешавед, нархаш қимат неста. Беҳад хушрӯай. боз тамошобинони азиз, гел для митья посуды. И яке бигем ки боз ҳам аз продуксияҳои знаменити компания Faberlic. Ина бинед. даста на бигем ки қоқ мекуна, на сахт мекуна. Даста беҳад мулоим мекуна. Як каплишкати метавонӣ ки як рӯи посуда, рӯи кухни, рӯи устав посудара бушӯӣ. Ба баракатай. Гипоаллергения, кадом ки аллергия дора ку посуда бушӯад то рӯи дасташ яра мешавад. Ида намешавад. фоидаш беҳад калонай. боз як намуд алафҳое дора ки пӯсти дасти моро хушрӯ мекуна, зиёну зарар барои пӯсти дасти мо намерасад. даже то куҷоҳора компания Faberlic фикр кардагия ки мо занҳои азиз дастомон безеб нашавад. артикулуш
И боз яке аз продуксияҳои дӯст медоштаи ма ултра кондитсионер для билья. Бовар кунед, ҷавоби 1000 намуд духира метиҳад. Вақте ки шумо инами камакак даже ним инами як кришка бояд баандозӣ, ман ним кришка меандозам, 6 кило либоста ҳамаш як хел бу мегирад, як хел бӯи, ҳама хел бӯи хушбӯӣ мекунад ки уже тамоми хонаро ҳамо буш фаро мегирад. Бовар мекунед тамошобино? И либоса нежный мекунад, и приятняй. Вақте ки либоса аз шкаф мегирӣ, приятняй ам либоса мефурад ки бигирӣ айдастаи бӯи хушбӯгиша бигирӣ бупӯшиша. Артикулуш 11853. Ира медонен, ирам яке аз знаменити кондитсионери бигем компания Faberlic. Обязательно заказ кунед, пушаймон намешавед. Ягон ҷои пушаймониш надорад. Довольни мешавед шумо ай продукция заказ кардагитон. тамошобинони азиз, продуксияҳои знаменити компания Faberlic тамомшавӣ надорад. Инаш барои тоза кардани духовкаҳои плитаҳои шумо, инаш барои ваннаҳои шумо. Ин секрети хича дорад. Ягон каструл чизе ки набошад, камакак гарм мекунед, секунда тоза мекунад. Обязательно перчатки истифода барен. Артикулуш C119. А инаш зарди ваннаҳои шумоя меравона, ваннаҳои шумоя блеск пайдо мекунад. Медонед, блеск метиҳам, хеле уже одамда приятна. Артикулуш C221. Тавсия метиҳам. Обязательно заказ кунен, отзывоша хонен, пушаймон намешавед. тамошобинони азиз, порошокҳои компания Faberlic намедонам ҳама истифода бурдагӣ ҳаст ё нест. Ман постоянно айҳамиё мехарам. И историяи хича дора барои ман. Вақте ки мара цифровой форум якум бор файрод кардагӣ буданд, расми мара гирифта буданд, ба онҷа пурсиданд ки ай ҳама продуксияи дӯст медоштата бугӯ ки мо тура сурат мегирем, баннер мекунем. Агар дида бошед, дар суратҳое ки дар куҷое ки ҳастам, продуксия корзина дада ҳастам, фақат порошоку инами химияҳоя. барои чӣ ман амиёро дӯст медорам? Барое ки ай магазина агар 100 борам будозӣ, ях када мемона, шох када мемона, ҳам қинаи тоза каданаш ҳам намерава. Ай и як қошуқча меандозӣ, либоса тамоми доғша меравона, идеални тоза мекуна, ягон заррае дар даруни хоначааке ки стиральни машинаи шумо дора намемона. Бовар мекунед? яке аз духиҳои пешрафтаи компания Faberlic духи Валентин Юдашкиной. Женскоишам ҳаст, мужскоишам ҳаст. Имрӯз ман мужскоиша барои шумо тавсия метиҳам. Дар заказои ман имрӯз мужскоишай. шавҳари ман дар беҳад маҳқул шид. И чандум борияе ки мо заказ мекунем. бовар мекунен, буш дар ман гап надорам. Просто восторг бигем хато намекунем. Аҷоибот бушай, буш аҷоиботай. Обязательно шавҳарои шумо дар маҳқул мешавад. Сами главни стойкияй, стоит. Бовар мекунем? Валентин Юдашкина медонен ки ана яке аз сарояндаҳои знаменити Россия. Ана обязательно заказ кунед барои шавҳаротон. Шумоям қадри қиматона медонанд шавҳаратон. Обязательно боварӣ дорам. вақте ки зан барои